дар партави сиёсати инсонпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳибкорону шахсони саховатманди кишвар пайравӣ намуда ҷиҳати расондани кӯмак ба табибон ки дар муқовимат ба бемории суръятии коронавируси нави COVID-19 ин шабу рӯз далерона фаъолият мекунанд дастгирӣ менамоянд. Ин навбат аз ҷониби оилаи Қосимовҳо ки дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе зиндагӣ доранд пеши худ мақсад гузоштанд ки ба беморхонаи марказии ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон миқдори зарурии маводи дорувориву либосҳои муҳофизатӣ мадад расонанд. мо ҳис кардем ки мо танҳо нестем ва он дастгирию кӯмакҳое ки имрӯз бо ташаббуси пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам президенти кишварамон Эмомалӣ Раҳмон ба вуқӯъ пайвастааст, тамоми бародарон хайрхоҳе ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон мавҷуд ҳастанд дасти дарози худ ва кӯмакҳои худро ба тамоми табибон ва беморхонаҳои марказӣ ва кормандони соҳаи тандурустӣ расонида истодаанд. аз иқдоми оилаи Қосимовҳо ҳайати 13 нафараи табибони беморхонаи марказии ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ки дар хати мубориза алайҳи маризии COVID-19 истодагарӣ доранд, саривақтӣ дониста арзу сипос ва миннатдории бепоин худро ба чунин оилаҳои хайрхоҳ баён доштанд. Зиро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯзҳо дар паҳлӯи ворисони Ибни Сино ин шабу рӯз заҳмат кашида ҷонбозиҳои табибони тоҷикро медонад ва ба заҳмати эшон арҷ мегузорад. маҳз ҳамин аст ки ворисони асили шайхураис Абуалӣ Ибни Сино бо дили нияти пок ва боварӣ ба фардои дурахшон ҳамвора заҳмат мекашанд. миннатдории худро ба авлоди Қосимовҳо баён мекунам ки имрӯз дар ин вазъияти бениҳоят душвор ба тамоми духтурони беморхонаи марказӣ маводҳои доруворӣ, он маводҳои зарурие ки имрӯз барои муҳофизати духтурон дар кор ҳастанд дастра ба қадри имконият ба имкониятҳои даҷи хубтарин барои беморхонаи марказӣ дастрас гардиданд. дастрас шудани 100 либоси муҳофизатии чандкарата, ба ҳамин миқдор оинаи муҳофизатии тиббӣ, 3000 дастпӯшаки яккарата, 1000 дона ниқоб, 200 дона плёнкаи аксбардории рентгенӣ ва миқдори муайян маводи дорувории зидди вирусӣ дар амборхонаи беморхона дастрас ва захира гардид. ин ташаббуси инсондӯстонаи ҷаноби олӣ илҳоми тоза гирифтем. мо бояд кӯшиш кардем, гуфтем қадре ҳам боша барои дастгирии сохонаи маркази ноҳия вобаста ба шароит доруворӣ, сара либоси махсус, очки ва умуман ҳамон чизое ки дар мадди аввал барои кормандони тиб зарур аст кӯмак кардем. ба иттилои сартабиби ин шифохона 14 нафар гирифтори бемории илтиҳоби шуш зери назорати қатъии табибон қарор дошта, табибони ҳозиқ дардмандону пурра аз ҳисоби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дорӯю дармон мебахшанд ки дар рӯзҳои наздик баъди шифои комил ёфтан ба назди хешу пайвандон бо сари баланд рухсат менамоянд. 27 нафар бистарӣ гардиданд ки аз ин 13 нафари онҳо бо шифоии комил қатъӣ аз беморхонаи марказӣ раҳоӣ ёфтанд ва имрӯз мо тамоми қуввати худро ба он ба харҷ медиҳем ки дар зери назорати табобати хонагӣ 89 нафар беморон қарор доранд ки мо ҳаматарафа ба он маводҳои кӯмакҳое ки ба мо дастрас шудааст ба онҳо ёрдам мекунем ва онҳоро аз ин беморӣ халосӣ медиҳем. аз қаҳрамонии хилъатсафедони беморхона ки баҳри солимии мардум ҷони худро дареғ надошта ҳифзи сиҳатии мардумро аз ҳама арзишҳои волои инсонӣ боло мешуморанд боиси ифтихори хурду бузурги мардум мебошад.